Салому алайкум, бародарони азиз, салому алайкум, тамошобинони азиз ва салому алайкум, ҳамдиёрони азизи ман. Бародарони азизи ман, чӣ хеле ки шумо медонен, дар сомонаи Ютуб ҳама вақтҳои охир сум кор кардаистай: доллар, евро, сомонӣ, юан. Ва дӯстони азизи ман, имрӯз рӯзе фаро расидааст, ки ман ҳамаи шумоёнро даъват мекунам ба ин кори бузург, коре ки дар Ютуб ҳама карда истодаанд, сум кор карда истодаанд ва зиндагии худро беҳбуд карда истодаанд. Ҳамаи шумоёнро ман даъват мекунам ба ин роҳи ҳақ, роҳе ки чор танга бо меҳнати ҳалол ба даст оварда, як зиндагии худро таъмин карда, беҳбуд карда. Ин ҳам ба қавли суннатӣ суннат аст. Дӯстони азизи меҳрубони ман, шумоён ягон ҳунар, ягон завқе дошта бошен, шумоён ҳунари худатонро пешкаши мардум мекунен, фақат тамошо мекунанд шуморо, лайк мегузоранд, шумо бошад сум кор мекунед. Пас мехоҳем, ки мисли ма дар ҷот шиштагӣ, ягон кор нокарда, дар ҷои истодаат сум кор кунӣ? Албаттара, ҳама мехоҳам, хене нуверакои бубиш. Пас ма каналҳои фурӯшира барои шумо пешкаш мекунам. Каналҳое ҳастанд, ки монетизатсиян, пин-код, налог, пин-код аз худи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебиёд. Ҳама чизаш тайёрай. Дар ӯ канал заҳмата бародарои мо кашидагианд, шумоён фақат харидорӣ мекунен, видео мекунен, ҳунари худтона пешкаш мекунен, нишон метиҳен дар мардум. Просмотра гирифта, шумоям соҳиби 100, 200, 300, 500 доллар мешен. Яъне ки агар шумо чӣ қадаре ки ҳунари худатонро нишон диҳен, дар мардум маъқул шавад, шумоён 500 то 1000 доллар кор мекунед. Агар шумоён изокаш бошен, як мода 1 доллар, 5 доллар, 10 доллар. На ки агар шумо изо накашен, шумоён метавонен ки пули нағза кор кунед. Дӯстони азизи меҳрубони ма, ин шанса ма ба ҳамаи шумо пешкаш мекунам. Бигзор ҳамаи тамошобиноне, ки моро тамошо мекунед ва дар оянда тамошо хоҳед кард, хуб гӯш кунед. Як видео кардан уқа қине нест. Як видеоро съёмка кардан, 5 минут гап занӣ, 5 дақиқа вақта мегирад, 10 минут гап занӣ, 10 дақиқа вақта мегирад, баъдан 10 дақиқаи дига монтажта мегирад, 5 дақиқаи дига дар Ютуб партофтану суратоша сохтану ҳама чизша, монетизатсияша, ҳама сумкоркунаша гирон кардан. Ҳамагӣ барои як видеои 10 минутаро партофтан ба шумо ним соат вақтам намеравад. Ҳар рӯз ним соати худатонро дареғ надорен, меҳнати худтонро нишон диҳен. Пас мисли бобои ёвонитон ҳар моҳе дар хона шишта, анам хел люкс зиндагӣ карда, анам хел люкс зиндагӣ карда, доллар, евро, сомонира снимать карда, нӯшаки ҷонтон кунед. Пас, бародарони азизи ма, умедвор ҳастам, ки ҳаматон хуб дарк карден ва умедвори он ҳастам, ки ҳаматон хуб фаҳмиден ва дӯстдори он ҳастам, ки касе бо завқ, бо як ташнагие, ки мехоҳад ташнагии худашро шиканад, ҳамон хел шумо даводав кунен ба сӯи Ютуб. Ва, бародарони азизи ма, касе ки то ҳаминҷара видеоро тамошо кард, иншоалло, баҳра мегирад, чунки тари видеоро ман дар як сол як бор мекунам. Ҳамин хели каналҳои фурӯширо ман барои шумо пешниҳод мекунам. Каналҳои фурӯшиянд, ҳама чизаш тайёрай. Шумоён, чӣ хеле қайд карда гузаштам, ним соат вақти худтонро мегирен, яъне ки 30 дақиқа. Баъдан сума кор кардана сар мекунед. Агар бекор бошен, боз ҳам видео мекунед, бозам, бозам, баъд каналҳоро зиёд кардан мегирем. Инам хел, бародаро. Хай, инам тари, бародарони азизи ма, шапкара ҳамин сол, хай, гирифтем. Военный Россияда хизмат мекунему, кору бору фаъолият мекунем. Шапкаи российский, ай тоҷикӣ нест ино. Фаҳмиден? Фаҳмиден, мегӯм? Фаҳмида бошен, машоаллоҳ. Кани, кани, ба хотири инам пишакчаи ма метова, ина, ина, ба хотири инам пишакчаи ма лайкҳоро зер мекунем. Да, Маркиза, моя маленькая Малкижа, моя маленькая Малкижа, моя маленькая Малкижа, моя маленькая Малкижа, да, красавица моя, красавица моя. Ва, бародарони азизи ма, вақте ки сум кор карден, инам хеле телевизори бад воимара мехарен. Баъдан дар анами хел креслаҳои зебанда ина шишта, нӯши ҷон карда, ина пулто дар пештон, тамошо мекунед. Моя маленькая Малкижа. Ва, дӯстони азизи меҳрубони ман, боз ҳам такрор мекунам, ки инамтари кухняда отдых мекунед, ки телевизор дорад, телевизор. Ва баъди хӯрока хӯрдан шумоён намихе манзараи беруна тамошо мекунед аз кухня. Агар аз видео кардан шалпар кашиден, пас мебиёен инамиҷада, асали тозай нӯши ҷонтон мекунед. Ва, дӯстони азизи ман, дӯстони азизи меҳрубони ман, зур айда, зур. Хайр, Худованд ҳаматонро насиб кунам тари зиндагӣ. Як дунёи гузароне ҳаст, кӯтоҳ. Бигзор ҳамамон хирсанду хирсандона зиндагӣ кунем. Чӣ гуфтем? Достойно зиндагӣ кунем, охи, достойно, мефаҳмед? Ака, ман медонам, ин дунё гузаронай. Маркиза, на улицу не хочешь? Хулоса, бародарони азизи ман, Маркиза, Маркиза, Маркиза. Пс, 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 пс. Пс, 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 пс. Не хочешь? Моя Малкижа не хочет. Хайр, бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Видеоро тамошо карда бошен. Беҳтарин, машоаллоҳ. Лайкҳоро зер кунен, бо канали мо бимонен. Албатта рамихела мекунен. Амхене? Намхе, бародаро. Ин шапкаи тоҷикӣ нест, бародаро, ин шапка шапкаи Русияе. Хай, гражданини Россия шӣ, дар Россия кору фаъолият кунӣ, ҳаминтари шапка медодиям та. Ҳаминтари звани қадӣ. Да, Маркиза? Хочешь на улице или нет? Хочешь или нет? Пошла. Дӯстони азизи ман, ҳозир ман як минут курткама мепӯшам, боз дальше берунора съёмка мекунам, нишонтон медиҳам, окей? Як секунд. Блин. Ключ. Ключ забыл, ключ. Бародаро, пиша қатъи саг ҷурагӣ дора. Ина дальше. Ба тори качалка ховам потом. Ҳар бародарони азизи ма, лайкҳоро зер мекунем. Ман айдими кору бору мешавам. Дар кор будум, як хона даромадум, пишака авқот додем. Авқотш дуруд айда, корм, сухои корм худаш мехӯра ва худаш мебурӯяд. Баъдан хостум як видеоча кунам, ина ки видеоро қатъ мекунам. Ҳозир айдими корубори зиндагӣ. Имрӯз борон боридестай, майда майда авсарӣ. Боду ҳаво ҳамиқадр тозае ҳастай, шерои нар. Ана ҷои футболбозиам ҳаст. Нахе, бародаро, ҳамаи шуморо дӯст медорам, ҳамаи шуморо эҳтиром мекунам. Иншоалло, ки ҳама яхшӣ мешавам, хе не? Мегӯм, то ҳаминҷаро ҳама тамошо мекард боша ё не? Агар тамошо кунен, каналҳои фурӯшира барои шумо, танҳо барои шумо пешниҳод мекунам. Хайр, худо нигаҳбонтон. Бошен, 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 боз ҳам бошен. Ришу фаша гирифтан дар кора. Ака риша мишапка қати мезебидаем, риш агар шурӯъ монем, а? Бата бата ҳе бата, ҳамагӣ як шата. Бата бата ҳе бата, ҳамагӣ як шата. Чӣ гуфтед? Хуш, дӯстони азизи меҳрубони ман. Дӯстони азизи меҳрубони ман. Худо нигаҳбонтон боша. Хай.